Саид Муҳаммад Одинаев физикдон, доктори илмҳои физика ва математика, профессор буда, ба ҳайси академики Академияи илмҳои Тоҷикистон, узви Академияи илмҳои Ню-Йорк, академики Академияи байналмилалии мактабҳои олӣ пазируфта шудааст. Фаъолияти илмии узви пайвастаи Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, доктори илмҳои физика, профессор Саид Муҳаммад Одинаев дар кафедраи физикаи назариявӣ ба ҳайси ассистент оғоз гардидааст. Ӯ солҳои 1971-1974 дар аспирантураи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон таҳсил карда, соли 1983 дар Донишгоҳи давлатии шаҳри Киев рисолаи номзадӣ ва соли 1995 рисолаи докториашро ҳимоя кардааст. Солҳои 1999-2001 дар вазифаи директори пажӯҳишгоҳи физикаю техникаи ба номи Султон Умарови Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва баъдан то соли 2005 ба ҳайси ректори Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ фаъолият кардааст. Аз соли 2005 то соли 2008 ректори Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон буд. Академик Саид Муҳаммад Одинаев ҳамчун физики назарияшинос дар илми физика дар мавзӯи назарияи молекулӣ, кинетикии равандҳои релактаксионӣ, ҳодисоти интиқол, хосиятҳои чандирӣ ва акустикии моеъҳои классикӣ тадқиқот бурдааст. ӯ яке аз мутахассисони варзидаи соҳаи назарияи статикии ҳолати моеъи моддаҳо буда, корҳои илмияш оид ба таҳқиқи сохтори микроскопии муҳити конденсӣ дар байни олимони соҳаи физика эътироф шудааст. Фаъолияти илмии академик Саид Муҳаммад Одинаев на танҳо дар ҷумҳурӣ, инчунин берун аз он ҳам пазируфта шуда мақоми худро ёфтааст. ӯ аз соли 2001 то рӯзи вафот узви Кумитаи илмии конфронсҳои байналмилалии физикаи ҳолати моеъ, проблемаҳои муосир, узви шӯрои ректорони донишгоҳҳои Авроосиё дар назди Донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Ломоносов буда, аз соли 1994 ҳамчун узви Академияи илмҳои Ню-Йорк, аз соли 2004 узви ҳақиқии шуъбаи тоҷикистонии Академияи байналмилалии мактабҳои олӣ қабул шудааст. Саид Муҳаммад Одинаев дар тӯли фаъолияти корияш яке аз тарғибкунандагони фаъоли дастовардҳои илму техникаи муосир дар байни омма, махсусан ҷавонон буд. Натиҷаҳои фаъолияти илмӣ омӯзгории Саид Муҳаммад Одинаев дар зиёда аз 350 китобу дастур ва мақолаҳои илмию методӣ дар нашрияҳои ватанию хориҷӣ нашр шуда, дастраси ҷомеа гардиданд. Хизматҳои арзандаи Саид Муҳаммад Одинаев дар ин соҳа бо унвонҳои Аълочии Маорифи Тоҷикистон, доцент, профессор, узви вобастаи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон ва академики Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон эътироф карда шуданд. Фаъолияти илмӣ, таълимӣ ва ҷамъиятии академик Саид Муҳаммад Одинаев бо унвону мукофотҳои давлатӣ, ордени Шараф дараҷаи 2 ва Арбоби илм ва техникаи Тоҷикистон қадр гардиданд.